Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиш YouTube. Манам бо шумо овораи Ниҳом километр. Умедворам ки сиҳат саломат ҳастед. Ба барномаи мо хуш омадед мегӯм ва гӯш кунед ки имрӯзат видео дар бораи чие. Шахсоне ки дар каналотон соат пур карда наметонед, инми рақамода занг бизанед, мо соати шуморо пур карда метем. Баъд дуюм, шахсоне ки дар каналотон пин-код гирифта наметавонед, ами рақамода занг бизанед, пин-кодам гирифта метем. Пин-код фарқ надора, пин-коди Тоҷикистон, пин-коди Россия, пин-коди дар кадом шаҳре набошед, мо пин-коди шуморо гирифта метем. Шахсоне ки заявка роӣ карда наметавонед, мо заявкаро роӣ мекунем ба адресои худмон чётка, ясна, чтобы обязательно пин-кода гирифта метемтон. Шаги дуюм, кадоми ошибка дора, шаги дуюмтона рост мекунем. Кадоми да AdSense дар корай, AdSense гирифта метемтон. налогови канали кадоме пур нокардай, налоговитона пур мекунем ки YouTube аз $100, $30 шуморо нагира. Агар каналет $100 кор кард, аммо $100 мегири. Налогтонам пур мекунем. Агар бо ягон хел хизматҳои дига ам боша, фақат занг бизанед, монтажкунӣ, сиёмкакунӣ, ҳамаша мекунем дар каналатон пешравӣ. Агар шахседе ки умуман канал надора, каналҳои хеле як подписчик 5, 10 то 100, 200 подписчика канало мамонед, мо шумо дар каналҳое метем ки ай 1000 болоай, сабшествашон гиро, сабшествашон гиро, эфирошон гиронай, канало бе ягон хел жалбай, любой хел корш мефармонӣ, канал беҳтаринай мегирӣ, пешравӣ мекунӣ. Агар домида каналҳои калон дар корай, то 38000 подписчика каналҳо ҳастай, метавонед ки занг бизанед, саволотона битен, каналҳои калон нам дорем. Ва дар охир гуфтанием ки агар шахсе ки мехоҳад ки ами ягон кор накуна, фақат канала бигира, мо карташа добавка мекунем, видеоро партоя сума кор куна. Агар ҳамхели канал дар кор шава, ҳаме рақамода занг бизанед, бигӯед ки акаи Бахтиёр, мо да канали тайёр дар корай. Мо шумо да канали тайёр метем. Налогаш пур кардагай, монетизация дора, сабшества дора, прямой эфир дора, даршоташ пул дора, AdSense дора, ҳама чиз ҳаст, ҳеҷ кор намекунем. Фақат картата метем, мо добавка мекунем. Картата намеде, реквизитси картата добавка мекунем, канала дар нома оформ мекунем, двухэтапни защиташ қате ки ҳеҷ лезид накуна бе ғарзи худуд. Ҳамаша оформ мекунем, метемта, мегири, пешравӣ мекунем. Ва агар кадомида канали бе монетизация просто калон дар корай, ихели каналорам дорем. Канали калонай ба монетизация надора. Ҳастай канали майда монетизация дорад. Яъне шумо да чӣ намуд канал дар корай, саволотона битен, мо ҳам хел канал шумо да метем. Ва метавонед шумо пешравӣ кунед, а YouTube сум кор кунед, ҳозир YouTube суми конкретно додистай, зимистонай, ҳама YouTube тамошо мекунад. Барои мо YouTube ҳозир пули пешниҳод кардем, пули хуба, шумо метавонед блогерӣ кунед, ҳунари худтона сиёмка карда партоед, просмотр бигиред ва сума а YouTube кор кунед. Шумо аз дигаро чӣ кам медоред? Их одамон дар YouTube сум кор карданд. Ҳозир Америка суми хуб додистай, и YouTube ин Америка. Барои мо видеотона монтаж кунед, фақат видеои дузина партоед, видеои як касгар напартоед, видеои худтона сиёмка карда партоед, просмотра бигирем ва сума кор кунед. Агар ҳамин суханои ма кадомида маъқулай, лайка мезанем, дар канали ма ҳатман подписатсия мекунем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша, лайка фаромӯш накунед. хонаободу сарбаланд бошед. инами рақамояй занг бизанед ва саволотона битен барои каналҳо. Каналҳои пеш мегирем метемтон.